дар замони соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ дар тамоми вилоят, шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъати тоза касб намуд. хоса дар ҳудуди ноҳияи Файзобод дастовардҳо дар тамоми самтҳо назаррас аст. масалан, дар ноҳия бо амалӣ намудани нақшаҳои рушд, нишондиҳандаҳо дар тамоми бахшҳо бо суръат инкишоф ёфта, барои пешрафту тараққиёти ноҳия, аз ҷумла боло рафтани сатҳи зиндагонии аҳолӣ заминаи воқеиро фароҳам сохт. дар муддати начандон тӯлонӣ бахшҳои муҳими хоҷагии халқи ноҳияи Файзобод бо амалӣ кардани барномаҳои мушаххаси давлатӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида, симои зоҳирии ноҳия низ куллан дигаргун гаштааст. дар замони соҳиби истиқлолӣ дар ноҳия аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо ҷалби сармояи дохилӣ, алал хусус ҳавасманд гардонидани соҳибкорон корҳои бунёдкориву созандагӣ авҷ гирифта, сохтумону ба истифода додани як зумра иншооти таъиноти маишиву маъмурӣ, иқоматӣ, марказҳои савдову тиҷорат, нуқтаҳои гуногуни хизматрасонӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ ки дар раванди созандагиву бунёдкории замони соҳиби истиқлолӣ ба вуҷуд омад, бевосита барои рушди иқтисодии маҳал мусоидат намуда, бо таъсису фароҳам сохтани ҷойҳои нави корӣ вазъи мӯътадили шуғулнокиро таъмин намуд. дар ин замина боло рафтани сатҳи зиндагии мардум ва некӯаҳволии сокинонро худи бошандагон ба ваҳдати комилу сартосарӣ дар кишвар нисбат медиҳанд. марҳила ба марҳила рушд кардани хоҷагии халқи ноҳияи Файзобод бевосита бо таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуҷуд омада, корҳои бунёдкориву созандагӣ рӯз то рӯз авҷи тоза дорад, сохта ба истифода додани иморатҳои таъиноти гуногун ки бо назардошти пешбурди ин ё он бахш пеш гирифта шудааст.